мақомоти интизомӣ дар ҷануби тоҷикистон мегӯянд ду корманди пулис ва се сокини маҳаллиро барои пинҳон кардани маводи мухаддир дар як махфигоҳ ва кӯшиши интиқоли он ба ҷои дигар гумонбар медонанд. рӯзи 6 май зимни як амалиёт дар ноҳияи ҳамадонӣ ҳангоми берун кардани маводи мухаддир аз ин махфигоҳ як корманди милиса ва се сокини маҳаллӣ боздошт шуда, корманди дигари милиса аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. Як манбаъ дар мақомоти интизомии тоҷикистон бо шарти ифшо нашудани исмаш ба радиозоде гуфт, махфигоҳи мазкур чанд рӯзи пеш кашф шуда, ба хотири боздошти соҳибонаш зери назорат қарор дошт. ба гуфтаи манбаъ, дар ин махфигоҳ дар ҳудуди ҷамоати панҷоби ҳамадонӣ наздик ба марзи тоҷикистон ба афғонистон 16 банча маводи мухаддир нигаҳдорӣ мешуд. ин манбаъ гуфт, ҳангоми гирифтани маводи мухаддир 2 сокини Кӯлов ва 1 сокини Восе бо шумули як корманди пулис боздошт шуд, вале як корманди пулис аз ҷои ҳодиса фирор кард. ҳоло ба гуфтаи ин мақом як сокини ноҳияи Восе ва 2 сокини шаҳри Кӯлоб ва меё майори милиса сардори шӯъбачаи минтақавии ҷамоати хистварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар нигаҳдорӣ ва интиқоли маводи мухаддир гумонбар дониста мешаванд. С.Р. майори милиса ва ваколатдори шӯъбаи Кофткови ҷиноятии шӯъбачаи минтақавии ҷамоати деҳоти хистиварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. То ҳол нисбат ба ин нафарон айб эълон нашудааст ва онҳо гумонбар дар ҷиноят дониста мешаванд. Миқдори дақиқи маводи мухаддир ҳанӯз эълон нашудааст, вале ба гуфтаи ҳамсӯҳбати мо аз ин махфигоҳ 15 банчаи монанд ба маводи нави ҳашиш ва 1 банчаи монанд ба маводи афён мусодира гардид. раёсати вазорати корҳои дохилии тоҷикистон аз ин ҳодиса ва ширкати ду корманди милиса дар он изҳори бехабарӣ карданд. ин аввалин ҳодисае нест, ки кормандони пулис ҳангоми муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир аз сӯи кормандони мақомоти интизомӣ боздошт мешаванд. охирои моҳи апрел додгоҳи вилояти Суғд Умед Аскаров, муовини собиқи сардори шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Конибодомро бо иттиҳоми даст доштан дар муомилоти маводи мухаддир ба 14 соли зиндон маҳкум кард.